қисми сеюм. фардои он рӯзе ки ман қуриишканбаро дар сарторошхона дидам, пагоҳонӣ дар пайи ёфта дида шинос шидан бо ӯ ба кӯча баромадам. аввал лаби ҳавзи Девонбегиро гардиш карда ва аз он ҷо ба растаи Базозӣ, ки аз ҷануби Хонақоҳ ва ҳавзи Девонбегӣ аз шарқ ба ғарб мерафт, гузашта он ҷоро ҳам то се сӯ бо диққат аз назар гузаронидам. чун аз он ҷоҳо матлаби худро наёфтам, ба растаи чинифурӯшӣ, ки аз охири растаи Базозӣ сар шуда аз ҷануб ба шимол мерафт, гузаштам. дар растаи чинифурӯшӣ ҳанӯз 10 қадам дур нарафта, ба ногоҳ дидам, ки қуриишканба ба сари дукони як чинифурӯш пойҳои худро ба замин овезон карда, бар лаби суфачаи пеши он дукон нишастааст ва ман ҳам қадре дуртар аз он дар он тарафи раста, ки муқобили ҷои нишасти ӯ ба шумор мерафт, бар суфачаи як дукони дарбаста нишастам ва монанди гурбае, ки мушро мепояд, бе он ки ба худи ӯ фаҳмонам, ҳаракатҳояшро дар зери назари диққат гирифтам. қуриишканба бо чинифурӯш чой менӯшид. дар ҳамин вақт як нонфурӯш, ки ба сараш як сабад ва ба дасташ як сабади дигар пури нон буд, гарм, дастсӯз, обаш равған, ордаш шакар, нахӯрда намонед, ки дар ҳасрат мемонед, гӯён аз раста гузаштан гирифт. қуриишканба нонфурӯшро ҷеғ зада ба пеши худ оварда, аз сабади рӯи дасти он ду нонро ҷудо карда гирифта, бе он ки нархи онро пурсад ва бо нонфурӯш савдо кунад, онҳоро ба рӯи бодбезак, ки бо вай магасонро ронда нишаста буд, гузошт ва гӯё ки пули нонҳоро медода бошад, дасташро ба ҷайбаш бурда, баъд аз қадре кофтуков кардани кисааш дасташро холӣ бароварда, дар ҳолате ки нонҳоро шикаста барои хӯрдан омода мекард, ба чинифурӯш: бародар, пули майдаам набудааст, марҳамат карда шумо пули нонҳоро диҳед, гӯён худ ба нонхӯрӣ сар кард. чинифурӯш як ба нон ва як ба қуриишканба бо тааҷҷуб нигоҳ карда, оқибат аз нонфурӯш нархи нонҳояшро пурсида, паси сари худро хорон хорон аз ғалладон пул бароварду ба нонфурӯш дода ӯро гусел кард. аммо қуриишканба на ба чинифурӯш нигоҳ мекард ва на ба нонфурӯш. ӯ ду чашми худро бар рӯи бодбезак ба нонҳои шикаста духта истода, бурдаҳои нонро дуқат ва сиқат карда ба лунҷи худ меандохт. чинифурӯш дид, ки ӯ нахӯрад ҳам аз он нонҳо ягон бурда боқӣ нахоҳад монд ва ҳарчанд қуриишканба ӯро ба нонхӯрӣ таклиф накарда бошад ҳам, як луқма нонро ба даҳон андохта, як пиёла чойро, ки дар пешаш буд, ба нӯшидан сар кард. чинифурӯш пиёлаи чойро ҳанӯз холӣ накарда, қуриишканба даҳони худро аз нон чунон пур кард, ки акнун на нонро хоида метавонист ва на ҳарф зада, ва ӯ дар ҳамин ҳолат аз тарси он ки чинифурӯш нони боқимондаро хӯрда намонад, як дасти худро ба бурдаи охирини нон, ки ба рӯи бодбезак буд, гузошта, бо дасти дигараш ба чинифурӯш ишора кард, ки зудтар пиёларо холӣ карда ба ӯ чой кашида диҳад, то ки вай нонҳои нимхоидаи дар лунҷаш бударо бо ёрмандии чойи фурӯ бурда тавонад. чинифурӯш чойи нимсардшудаи пиёларо ба зудӣ нӯшида, ба он пиёла чой рехта, ба қуриишканба дода, бо табассуми истеҳзоомез нонхӯрӣ ва чойнӯшии ӯро тамошо карда истод. қуриишканба пиёларо ба даст гирифта, аз ҷиҳати гармии чой пуф-пуфкунон кам кам нӯшида, даҳони худро қадре аз нон холӣ кард.
ва бо дасти дигараш, ки ҳанӯз бар рӯи нон буд, бурдаи охиринро бардошта ба даҳон андохту он бурдаро ҳанӯз тамом нахоида ва фурӯ набурда, пиёларо бо чойи боқимондааш ба замин гузошта худ аз ҷой бархоста ба пеш равон шуд ва ман ҳам аз дунболи ӯ ба ҳаракат даромадам. қори ишканба ҳанӯз 20 қадам роҳ нарафта дар назди сарои сандуқ дар пеши дукони як сандуқфурӯш нишаст ва ман ки аз дунболи ӯ мерафтам ва дар рӯ ба рӯи дукони сандуқфурӯш ҷои муносибе наёфтам, ночор аз он ҷо гузашта ба дуртар рафта нишастам. дар вақти гузаштанам аз пеши дукони сандуқфурӯш бо гӯшаи чашми худ дидам, ки соҳиби дукон дар дарунтари дукони худ нишаста ва чути ҳисобро монанди деворча рост гузошта ва дар паси вай кадом як чизи хӯрданиро монда аз назари роҳгузарон пинҳон карда мехӯрд. аммо чашми тезбини зоғмонанди қори ишканба он чизи хӯрданиро дида ба он ҷо нишастааст, ки фавран ба як паҳлӯ ёзида ва дасти худро ба паси чуд ёзонда дар хӯрдани он чизи пинҳон карда шуда ба соҳиби дукон шарик шуд. Азбаски ҷои нишасти ман аз ҷои нишасти қоришканба дур буд, дар байни ӯ ва сандуқфурӯш чӣ гуфтугузор шуданашро шунида натавонистам. Аммо гумон мекунам, ки дар байни онҳо гуфтушуниди барзиёд бояд нашуда бошад ва ҳамаи вақте ки қоришканба ба сари дукони он одам нишаст, бояд ба хӯрдани он чиз сарф шуда бошад, чунки бо тамом шудани он чизи хӯрданӣ, ки ин аз чудро аз миён бардошта ба як сӯ гузоштани соҳиби дукон маълум мешуд, қоришканба ҳам зуд аз ҷо бархоста ба роҳ даромад. қоришканба ба як растачаи танги болопӯшида, ки аз ғарб ба шарқ дар байни растаи чинифурӯшӣ ва атторӣ воқеъ гардида тимча номида мешуд ва дар он ҷо тоқияву шоҳӣ мефурӯхтанд, даромад ва ман ҳам аз роҳ баргашта аз дунболи ӯ ба тимча даромада чолокона қадам гузошта ба вай расида гирифтам. қоришканба дар тимча дар пеши дукони як тоқияфурӯш рост истода аз вай тоқияҳои маро фурӯхтед гуфта пурсид. ин суоли қорӣ тааҷҷуби маро аз аввала зиёдтар кард, чунки шахси монанди гадӯён аз моддаҳои ношинос ертишгиранда ба тӯйҳои нохонда рафта палавхӯранда ва дар айни замон ошнои наздики ходимони банк ҳоло дар пеши ман тоқиядӯз ё ин ки тоқияҷаллоб шуда баромада буд. бинобар ин ҳаваси ман бо шунидани гуфтугузори ӯ бо тоқияфурӯш зиёд шуда, ман ҳам дар он ҷо дар паҳлӯи ӯ аммо қадре пасттар аз ӯ рост истодам. не, ҳанӯз нафурӯхтаам, тоқияфурӯш ба қорӣ ҷавоб дод. бояд фурӯхта бошед, гуфт қоришканба ба ҷавоби тоқияфурӯш изҳори нобоварӣ карда. лекин бояд мехоста бошед, ки пули онҳоро рӯзе чанд дар хариду фурӯши худ кор фармуда ҷаллонда ба манфиати худ фоидаи барзиёд ёбед. қориамак, шумо аҷаб одами нобовар мебошед. гӯён тоқияфурӯш якрӯя шуда пуштнокӣ хам шуда ва ба зери пардае, ки дар пеши рафчаҳои дукон кашида шуда буд, даст дароварда аз он ҷо як даста тоқияи дарун ба дарун гузошташударо баровард ва дар пеши назари қоришканба гузошта аз вай пурсид. магар ҳаминҳо тоқияҳои шумо нестанд? баъд аз он ки қоришканба аз они худаш будани он тоқияҳоро тасдиқ кард, тоқияфурӯш дастаи тоқияҳоро қадре ба тарафи ӯ тела дода илова намуд. бардоред инҳоро, гирифта баред. маро тоқати он нест, ки ҳам ба шумо хизмат кунам ва ҳам тӯҳмат шунавам. қори ишканба шӯридани тоқияфурӯшро дида
ба узургӯӣ даромад. аввал ҳам ман сухани шуморо ва то ҳол ба фурӯш нарафтани тоқияҳоро бовар карда будам, лекин ҳазл карда будам, вале шумо ҳазлро ҷиддӣ дониста ба ғазаб омадед. ман чаро ба ғазаб омада бошам? ман ин гуна ҳазлҳои ҷиддинамои шуморо акнун нашунавидам, гуфт тоқияфурӯш дар ҳолате ки аз шӯриш фуромада буд. қоришканба паст шудани оташи ғазаби тоқияфурӯшро дида аз ӯ бо чоплусӣ ва хушомадгӯӣ аз роҳи дигар фоида бурда хоста гуфт: ҳазлро ба як тараф монем. ҷиддӣ мегӯям, ки ман ҳамин рӯз ба пул эҳтиёҷи зиёд дорам. чӣ мешавад, ки ҳоҷатбарорӣ карда пули ҳамин тоқияҳоро ҳеҷ набошад, нимаашро ҳамин рӯз ба ман пешакӣ диҳед. илоҳӣ саломат бошед. дар ҳаққи фарзандонатон ҳам дуо мекунам. ин суханатон ҳазл бошад ҳам дуруст нею, аз таги дил бошад ҳам, гуфт тоқияфурӯш бо оҳанги ҷиддӣ. чаро? тааҷҷубкунон пурсид қоришканба. охир шумо аз ман хоҳиш карда будед, ки тоқияҳоятонро ба харидорҳои беруна бо нархи яккафурӯшӣ, яъне бо нархи баланд фурӯхта диҳам. албатта дар фурӯши дона-дона ва бо нархи баланд инҳо ба зудӣ ба фурӯш намераванд ва дер мемонанд. дар ин сурат ман як қисми сармояи худро ба моли шумо банд карда монам, аз куҷо пайдою пасандоз мекунам? хараҷоти рӯзгорамро ва иҷораи дуконро аз куҷо ёфта мегирам? ва ба ҳар 100 тангаи қарзе ки аз шумо дорам, бо кадом роҳ даромад карда ҳар моҳ 2.5 танга фоида медиҳам? тоқияфурӯш қадре сокит монда ва нафасашро рост гирифта илова намуд: биёед шумо қарзатонро, ки ба гардани ман аст, як моҳ бефоида ба сифати қарзи ҳасана монед, ё ин ки тоқияҳоятонро бо нархи яклухтфурӯшӣ баҳо карда диҳед. дар он вақт ман ҳам пули тоқияҳоятонро якҷоя нақд ба шумо медиҳам. чӣ гуфтед, розӣ ҳастед? не, ин кор ба ман баробар намеояд ва дар он вақт ман қариб чоряки пули тоқиятро аз даст медиҳам. гӯён қоришканба рафтан хост. наравед, нишинед, аз болои пули тоқияҳоятон ба шумо як чойник чой дам карда диҳам, гуфт тоқияфурӯш. не, лозим нест, саломат бошед. ман ҳозир ба банк рафта чой менӯшам, гуфт қоришканба ва бо оҳанги шӯхӣ илова намуд. ва ба ҷое ки аз болои пули тоқияҳои ман муҳайё мешуда бошад, на дандони шумо меғутад ва на дандони ман. вақте ки қоришканба рафтагор шуда аз пеши дукон ба роҳ даромад, ба ман, ки дар қафотари ӯ истода будам, чашми тоқияфурӯш афтода: ба шумо чӣ дар кор? гуфта пурсид. ба ман тоқия дар кор, гуфтам. дар ҷавоби ӯ сухани дигар наёфта. қоришканба бо шунидани ин ҷавоби ман аз роҳаш бозгашта ба тоқияфурӯш рӯ овард. ба ин кас аз тоқияҳои ман нишон диҳед, шояд ягонаташро дар пеши назари худ фурӯшонда пули нақд карда гирам. ба худо, ки ба пул эҳтиёҷ зиёд аст. тоқияфурӯш дастаи тоқияҳои қоришканбаро ба дасти ман дод. яке аз инҳоро хоста гиред, гуфт. ман, ки дар ҳақиқат тоқия намехаридам, тоқияҳоро бепарвоёна аз назар гузаронда, яке аз онҳоро ба тоқияфурӯш нишон дода: ҳамин чанд пул? гуфтам. нарх пурсидам. 5 танга, гуфт тоқияфурӯш. 2 танга, гуфтам ман. дастаи тоқияҳоро ба фурӯшанда гардона дода истода ва дар дили худ, агар фурӯшанда розӣ шавад, бо чӣ баҳона ин байъро мегардонам, гуфта меандешидам ва баҳонаи маъқуле наёфта, аз бими шармандагии оянда аз сар рӯям арақ мерехт. инсоф кунед, додар, гуфт қоришканба ба ман нигоҳ карда. охир масолеҳе, ки ба ҳар кадоми онҳо сарф шудааст, аз 4 танга зиёдтар меистад. ба болои ин музди духт ҳам ҳаст. хуб, биёед зиёдатии қимати масолеҳро ва музди духтро ба шумо гузашт кунем. шумо 4 танга диҳед. ман ба ин суханҳои қоришканба чизе нагуфтам ва гӯё ки сухани ӯро ношунида бошам, худро ба нофаҳмӣ задам. фурӯшандаи таҷрибакор, ки ҷиддӣ ё булҳавас будани харидорро аз чашмони ӯ мефаҳмид,
харидори бардуруғ будаи маро пай бурда, дасти тоқияҳоро аз дасти ман гирифта, дар зери парда барафча монда истода ба қоришканба: «Қориомад, беҳуда ҳотамтамаъ нашавед, ин кас тоқия намехаранд», гуфт. қоришканба аз харидории ман умедашро канда бароҳ даромад ва ман ҳам аз дунболи ӯ. қоришканба аз даҳанаи тарафи растаи аттории тимча баромада ба пеши дукони як аттор истод ва ман ҳам аз паси ӯ рафта, бо таҷрибае ки аз сари дукони тоқияфурӯш гирифта будам, худро харидор сохта дар паҳлӯи ӯ рост истодам. қорӣ баъд аз салом додан ба соҳиби дукон ба ҳисоби аберааш як хӯрок гулқанд марҳамат кунед, гуфт. аттор табассумкунон сарпӯши як тоси мисинро, ки дар пешаш истода буд, кушода, аз даруни вай бо белчаи оҳанӣ чормағз бар ин гулқанд канда гирифта ба тарафи қорӣ дароз кард. қоришканба белчаро аз дасти аттор гирифта, аз нӯги вай гулқандро ба дандонаш канда гирифт ва дар ҳолате ки гулқандро мехоҳид, белчаро ба аттор гардонда дода истода: «Аберааш бисёр хурд будааст, ба буни дандонҳоям банд шуда монда, чизе аз вай ба дарун надаромад. Дуконам танг аст, мол ва сармояам кам. Ба болои ин бештари молҳои ман касмахару касмаёб. Бинобар ин савдо ҳам кам мешавад ва дар ин гуна аҳвол аберааш ба зудӣ калон намешавад ва ба воя намерасад. Хуб, ба ҳисоби аберааш нею барои худо боз як белча гулқанд диҳед, ки меъдаам хунук шуда рафта аз иштиҳо мондаам. Дуо мекунам илоҳо тӯи фарзандонатонро бинед. Хайрият ки меъдаатон хунук шуда аз иштиҳо монда будаед, вагарна тамоми дунёро нахоҳида фурӯ мебурдед», гуфт аттор бо оҳанги нимшӯхию нимҷиддӣ ва белчаро аз дасти ӯ гирифта ба вай боз як белча гулқанд дод. аттор шояд маро ҳамроҳи қоришканба гумон карда бошад, ки ба ман чизе нагуфт ва аз ман чизе напурсид. аммо қоришканба ки ба ман аз вақти дар пеши дукони аттор дар паҳлӯяш истоданам сар карда, шубҳаомезона нигоҳ мекард. дар вақти гулқанди дуюмро хоҳида истоданаш, боз ба ман як нигоҳи тези кунҷкунона карда: «Додар, шумо магар ба ман кор доред?» гуфта пурсид. Ман ба ҷои он ки дар ҷавоби ӯ «Бале, ба шумо кор дорам» гӯям ва барои изҳори матлаби худ аз вай ҷойи хилват талаб кунам ва агар ӯ мақсади маро шунидан хоҳад, масъалаи ҳуҷраро ба пеш омонам, ҷавоберо ки дар суоли «Ба шумо чӣ дар кор?» гуфтани аттор тайёр карда монда будам, ба ӯ дода: «Ба ман мурч дар кор гуфтанд». Албатта ин ҷавоби ман ба суоли қорӣ бисёр бемуносибат афтод ва медидам, ки ӯ маро масхара дошта зери лаб механдид ва ман аз ғояти саросимагӣ даст ба ҷайб задам, то ки қадри пул бароварда мурче харида аз он вартаи шармандагӣ зудтар гурезам. аммо аз бадии толеам ҳамон вақт дар кисаам ягон пул ҳам набудааст. аз ин ҳол сурх шуда сафед шуда ва дар зери обу арақи ҳиҷолат монда ба аттор нигоҳ карда: «Ҳоло пулам набудааст. Ман рафта пул оварда баъд аз мурчатон мехарам», гӯён аз сари дукони ӯ дур шудам ва дар вақте аз пеши дукони аттор рафта истоданам, чашмам ба қоришканба афтод. ӯ ба аттор нигоҳ карда, лаби зеринашро ба рӯи лаби болоияш кашида ва бо сараш ба тарафи ман ишора карда, намедонам дар хусуси ман чӣ чизро ба ӯ фаҳмондан мехост. он рӯз ҳам шикори ман барор нагирифт, на танҳо барор нагирифт, ҳатто дар оянда ҳам роҳи дунболагирии он шикор ба ман баста шуд, чунки ман дар пеши қоришканба шарманда шуда ва дурӯғ будани мурчхарии ман ба ӯ чун офтоб равшан шуда буд. ҳатто бо қиёси мурчхариам дурӯғ будани тоқияхариам ҳам ба ӯ ошкор гардида буд. ман дигар дар кӯчаҳо
аз паси ӯ гашта барои шинос шудан бо вай фурсатҷӯӣ карда наметавонистам. ба ман бисёр алам мекард, ки ин ҳама нобарории кор аз бетадбирии худам рӯй дода буд. агар ман дар ҷавоби додар шумо ба ман чӣ кор доред гуфтани хоришканба, бале ба шумо кор дорам мегуфтам ва илова менамудам, ки барои арз кардани муддаоям ба шумо як ҷои хилват дар кор аст, он ҳама таъқиб кардани ман ӯро ба назари ӯ табиӣ менамуд ва албатта ӯ маро ба гӯшае бурда матлабамро мепурсид ва ман масъалаи ҳуҷраро ба миён меовардам. дар он сурат ҳуҷра ба даст надарояд ҳам шиносоӣ ба даст медаромад ва дар оянда роҳи омӯхтани аҳволи ин одами аҷиб, ки диққати табиати кунҷкови маро ба тарафи худ сахт кашида буд, ба ман кушода мегард. ва ин барои ман аз ҳуҷра ҳам муҳимтар буд. акнун пушаймонӣ суд надошт ва афсӯсу дареғ фоида намебахшид, чунки тир аз камон бархато ҷаста ва мурғи матлаб аз дом раста буд. бо ҳамаи ин дилам намехост аз шиносо шудан бо ин одам ва омӯхтани ӯ умедамро тамом канам ва барои ёфтани роҳи умедворӣ фикр мекардам. оқибат дар хаёлам чораи зеринро маъқул намудам. бо пурсуков унвон ва нишони хонаи ӯро меёбам ва дар як вақти муносиб рост ба хонааш ба пеши ӯ меравам. дар назди ӯ дурӯғ будани тоқияхарӣ ва муршхариамро рӯйрост иқрор мекунам ва аз дунболагириам мақсади аслӣ ҳуҷраталабӣ буданро ба ӯ мефаҳмонам ва бо ҳамин аз шармандагие, ки дар пеши ӯ ба ман рӯй дод, тамоман халосӣ меёбам ва дар ҳамин замин роҳи шиносоӣ ва омӯзишам кушода мешавад. он шабро бо фикру хаёл бедор гузаронидам.